23 феврал ё 8 март дар дини ислом ҳаст ё не? Ҳаминро мо чандин боро гуфтем, бародарои азиз. Яке 1 январ, яке 23 феврал, яке 8 март, яке 9 май, дигар идҳое ки ҳастанд, ино идҳои миллӣ ҳастанд, миллии Тоҷикистони мову шумо ҳастанд, ки инҳоро ба қайд мегиранд. Ино аз исломи мо нестанд, лекин дар Тоҷикистон, дар тамоми дунё ин ид пешвоз гирифта мешавад. Чаро шумо аз 40-ум савол намекунед? Чаро аз 7-ум савол намекунед? Чаро аз 6-моҳагӣ савол намекунед? Чаро аз 20-ум савол намекунед? Чаро аз сол савол намекунед? Куҷои китоб дар ино ҳаст? 8 марта на ягон чи подарка кардан ҷоиз нест. Ҳатто олимо ба дараҷаи куфрш мебаранд. Касе подарка мекуна, бидонаву бо бикуна, ба дараҷаи куфрш мебаранд, зеро ин ки 8 март рӯзи озодии занҳо аз ҳиҷоби шаръӣ ҳаст, яъне ки рӯзи кофир шудани занҳо аст. Имрӯз ҳар касе ки як занака табрик мекунад барои 8 март, ки муборак шавад рӯзи идат, маънош ҳамин аст, ки муборак шавад кофир шуданат, ки ту дар ин 8 март кофир шудӣ, дар 8 март ҳиҷоби шаръиро аз сарат партофтӣ, дар 8 март ту муртадда шудӣ, дар 8 март аз ислом рӯй гардонидӣ, дар 8 март аз қонуни Аллоҳ рӯй гардонидӣ, аз 8 март ту аз як муваҳҳида будан берун шудӣ. Маънош ҳамин аст 8 марта. Барои ҳамин хотир дар 8 март ҳеҷ касеро на табрик бикунед ва на тӯҳфа битиҳед, ҳадия, ва на ҳеҷ чизи дигар, ягон чизшо натиҳед, зеро ин ки аз эҳтироми онҳо да дида эҳтироми шаръ болотар аст, эҳтироми имони худтон болотар ҳаст. Аз мол он занҳо хафа шавад андеву, лекин шумо имонтон аз даст натиҳед. Барои ҳамин хотир ҳеҷ гоҳ на тӯҳфашон бикунед, на табрикшон бикунед, ҳеҷ чиз не. Агар ки тӯҳфа карданӣ боша, ҳамчун як хоҳари исломӣ, як чиз, масалан, барои 8 март ни, барои як чиз дигар, як вақти дигар як тӯҳфаш бикунед. Аммо инро бугӯй, бигзорам, ака 8 марта наметавонаш, бо 10 марту 15 марта ман аками тӯҳфаша баргардонам, дар ин сурат ҳам гуноҳ ҳасту маъсият ҳаст ва дараҷае гуфтум, чӣ тавре гуфтум, ки баъзе олимо ба дараҷаи куфр расондагӣ аст, ки инсон кофир мешавад, зеро ин ки агар асли воқеиро ҳам бигирӣ, ҳамин тавр ҳаст, зеро ин ки рӯзи кофир шудани зана табрик мекунӣ. Гӯё ки аз зан кофир шудага, ту табрикш мекунӣ, ки муборакат бишавад кофирӣ, яъне ки хурсандӣ мекунӣ. Барои ҳамин хотир аз ин масъала бисёр мутаваҷҷеҳ бошен ва бисёр дур бошен. Имрӯз дигар мардуми мо номи дигараш мемонад, гӯё рӯзи иди модарон, иди занову намедонам чӣ чӣ. Ҳамаи дурӯғай, ҳамаш дурӯғай. Ягона ин иди кофир шудани занҳои муртадда ҳаст, ин иди кофир шудану рӯй гардонидани занҳое ҳаст, ки ҳиҷоби шаръӣ, фармони Аллоҳро қабул накарданд ва демократию ва озодии аз ҳиҷоба худшон эълон карданду шармандаву шармсор шуданд, ки то имрӯз хору залила шудагӣ ҳастанд, ки мебинӣ шумо, ки ба мисли қанфити пусткардагӣ барӣ ҳар кас метавона нул мезанашон. Сабабаш ана ҳамин 8 март буд. Сабаби ана ҳамин беиззатии занҳое, ки имрӯз беиззат шудагӣ ҳастанд, ана ҳамин 8 март аст.